ассалому алайкум дӯстони азиз, ин барномаи хонаҳои фурӯшӣ мебошад ва дар ин музанавормон пешкаши шумо яктане, дутане, як бора 5та хонаи фурӯширо мекунем аз шаҳри Душанбе ва дигар минтақаҳои ватани азизамон. Чӣ гуна хонаҳо дар ин музанавормон мешавад? Бо диққат гӯш кунед. Панҷхонагаи фурӯшӣ дар 103 микрорайони шаҳри Душанбе мешавад. Дӯстони азиз, бо таъмири бениҳоят зебо. Инчунин дута духонагаи фурӯшӣ дар тарафи Гипразем. Ҳардуяш таъмирошон зебо ҳастанд. Дӯстони гиромӣ, мехаред, медуреду зиндагӣ мекунед. Инчунин боз якта дигар духонага ҳаст ки нархаш ҳамагӣ 460 000 сомонӣ мебошад ва ин духонага, дӯстони азиз, таъмир дорад. Дар бинои навастройка ҷойгир аст ки дар назди роҳи Калон мебошад. бениҳоят варианти хуб аст ва инчунин ҳавлии фурӯшӣ дар ноҳияи Ёвонам ҳаст. Заминаш Калон мебошад, 16 сотих аст. хулас ҳамаи ҳамин хонаҳои гуфтагиамон дар ҳамин рӯзанавормон ҳастанд. қати номерои соҳибошон, қати маълумотошон ва суратошон. Барои ҳамин ҳатман навормона то охира тамошо кунед, то ки ягон хонаи хуб аз даст натиҳед, лайк монед ва дар каналмон обуна шавед, то ки аз наворҳои нави мо бохабар бошед. дӯстони азиз, агар шумо хонаи фурӯшӣ дошта бошед, ба рақамҳои барои реклама 907 14 55 15 танҳо дар WhatsApp ё ки Telegram муроҷиат кунед. бисёри баъд гап мезанем, рафтем хонаҳоро якта ба якта пешкаши шумо мекунем. Панҷхонагаи фурӯшӣ дар 103 микрорайон ноҳияи Синои шаҳри Душанбе, минтақаи бениҳоят хуб аст. Дар бинои 4 ошёнага, дар дуюм ошёнааш ошёнаи паст, дар наздаш диққат кунед, 2 мактаб аст, 4 садик, бозорча, дар наздикиаш бо супермаркети Сиарион ва дигар чизҳои даркорӣ. KFC ҳам дар наздикиш мебошад. хона бо ҳамаи чизу чорааш фурӯхта мешавад. дӯстони азиз, масоҳаташ 100 метри квадратӣ, нархаш бошад 1 миллиону 280 000 сомонӣ. хона албатта ки домофон дорад. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. аз номи канали Дом Тиҷой барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед. боз хотир расо мекунем, рақамҳои соҳиби хона ки охираш 0171 мебошад, WhatsApp доранд. аз номи канали Дом Тиҷой барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед. дӯстони азиз, боз хотир расо мекунем, наворе ки дар рӯи экран мебинед ба мо соҳиби хона равон карданд. ин наворро мо сабт накардагием. ин наворро соҳиби хона сабт кардагӣ аст. мо аз сабе ки навор камтар дарозтар мебошад, каме ускоритиш кардагием. духонагаи фурӯшӣ дар Гипразем пушти мойкаи 3-9 ҷойгир мебошад. духонага бо масоҳати умумии 48 метри квадратӣ, 48 квадрати як хонага ҳаст, духонага кардагиам. дӯстони азиз, инро хотир расо мекунем. дар 9 ошёнаи бинои навастройка, худи бино аз 10 ошёна иборат аст. хона бо таъмир мебошад, бо чизу чорааш фурӯхта мешавад. дар ноҳияи Сино, Гипразем, пушти мойкаи 3-9, нархаш 570 000 сомонӣ. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. WhatsApp доранд. аз номи канали Дом Тиҷой барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед. дар наздикии хона, дӯстони азиз, мактаби 91, боз якчандтаи дигар мактабҳо аст, боғчаи кӯдакона, бозори Вориси Сомон, деҳқонбозори Гипразем ва дигар чизҳои даркорӣ қарор дорад. дӯстони азиз, барои ҳамин марҳамат, занг занед, равед, хонаро бинед, савдо кунед. духонагаи фурӯшӣ дар Гипразем. ин духонага аллакай духонагаи пурра мебошад. дӯстони азиз, яъне ҳама ҳуҷраҳояш ва ошхонашам низ треза дорад. масоҳаташ калон аст, қариб 100 метри квадратӣ аст. дӯстони азиз, бениҳоят масоҳати калон барои духонага. дар ошёнаи паст, дар сеюм ошёна, худи бино аз 6 ошёна иборат аст. бино лифт надорад. дӯстони азиз, аммо техпаспорт дорад. ҳуҷҷатош 100% аст. хона бо таъмири нав ва замонавӣ таъмин мебошад. қисман бо чизу чорааш фурӯхта мешавад. баъзе чизоша мебаранд, баъзе чизош меистад. дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Сино, кӯчаи Борбад дар Гипразем ҷойгир мебошад. дӯстони азиз, дар наздикиаш, чӣ хеле ки каме пештар гуфтем, мактаби 91, бозори Вориси Сомон, деҳқонбозори Гипразем ва дигар чизҳои даркорӣ қарор дорад. ана нархаш бошад 903 000 сомонӣ. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. аз номи канали Дом Тиҷой барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед. рақамҳои соҳиби хона WhatsApp доранд. барои ҳамин марҳамат, занг занед, нархи хона боз савдо мешавад. барои харидорҳои аниқ кладовкаям дорад, гардеробори. духонага бо таъмир бо нархи ҳамагӣ 460 000 сомонӣ дар наздикии шаҳри Душанбе, аниқтараш дар гардиши Ленингради, ноҳия Рудакида ҷойгир мебошад.
бинои 9 ошонагаи сари роҳ хона дар 7-ум ошона ҷойгир мебошад. 2 хонага 46 квадрат, кухни, баня, ҳоҷатхона алоҳида, тирезаҳо роҳи калона нигоҳ мекунанд. мактаб, боғчаи кӯдакона, магазинҳо, коллеҷи тиббӣ, бозорчаи фабрика, бозорчаи Ленинград дар наздикии хона қарор доранд. дӯстони азиз, инчунин бо воситаи нақлиёти ҷамъиятӣ ҳам мушкилӣ нест. аз ин минтақа бениҳад зиёд таксиҳо мегузаранд, автобуси шаҳрӣ, маршруткаҳо, старексҳо, ҳамаш бениҳоят зиёд аст. дӯстони азиз, бо транспорт мушкилӣ нест, ҳам ба самти шаҳри Душанбе, ҳам ба самти ноҳияи Рудакӣ. нархи хона ҳамагӣ 460 000 сомонӣ. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран, рақамҳое ки охирашон 9525 мебошад. ватсап доранд. аз номи канали Дом TJ занг занед, пурсон шавед. дӯстони гиромӣ, нархаш 460 000 сомонӣ. ва боз хотиррасон мекунем, наворое ки дар рӯи экран мебинем наворҳои соҳиби хона мебошад. аз сабабе ки наворҳо дароз ҳастанд, дӯстони азиз, ба хронометражи видеомон тоғрӣ намегирад. худи видеомон мисол 5 дақиқа бошад, навор 2 дақиқа 2.5 дақиқа модароӣ мекунанд. мо аз ҳамин сабаб видеоро камтар ускорид мекунем, штоби тоғрӣ гирад. агар хоҳед видеои хонара ба ягон хел ускорена тамошо кунед, ба соҳиби хона муроҷиат кунед ва шумо видеошона роҳӣ мекунанд. ҳавли фурӯшӣ дар ноҳияи Ёғбон. одамоне ки хона мекуфтанд дар ноҳияи Ёғбон марҳаманд. дӯстони азиз, варианти беҳтарин аст. замини калон дорад, дар чойхона ҷойгир аст. деҳаи Рудакӣ 1, маҳаллаи Шамар, чойхона, ноҳияи Ёғбон. замини ҳавли калон аст. чӣ хеле гуфтем, 16 сотиқ мебошад. 4 дар хона дорад. дар умум 2 бинои истиқоматӣ. нархи ҳавли 690 000 сомонӣ. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. ватсап доранд. аз номи канали Дом TJ барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед. дӯстони азиз, оиди ин хона бисёр гап зада мешавад. тамошобинони гиромӣ, барои ҳамин маъқул ки шуд, марҳамат, ба соҳиби хона занг занед. чӣ саволе ки дорен пурсен, ба шумо ҳамашро ҷавоб метиҳанд, мефаҳмонанд ҳамашро. лозим бошад занг занед, равед аз пеши бинед. дӯстони азиз, ва ба ҳамин навор мо ба анҷом мерасад. раҳмати калон ки моро то охира тамошо карден. то боздид, барори кор, худо нигаҳбон.